салом алейкум азиз. модар раҳмати ман гуфтанд ки ягон инсони доранда, ягон инсони манманӣ мекардагиро ҳеҷ гоҳ дар ягон ҷо номша наменависанд. Ягон инсоне ки мисол ки таъриф мекунад худшаку дар ҳеҷ ҷо номша наменависанд. Ягон инсоне ки бой зиндагӣ мекунад номша дар ҳеҷ ҷо наменависанд. дар китоб нависа немонда бо як раҳдаки ҳамин одам буд, ҳамин одам буд. Инсонеро мегӯяд раҳмати модари ман ки ёд меорам ки инсони хоксор бошад, худотарс бошаду ва ба касе кордор нашавад. Барояш рост меравад, барояш рост меояд. ҳамин хел бояд бошад. мегӯям раҳмати модари ман. Ҳеҷ гоҳ дар ҳеҷ куҷо шуморо намегӯянд ки ту хонаи дуэтажа сохта будӣ, зиндагӣ карда будӣ. Не, наменависанд дар ҳеҷ ҷо. То куртои қимати мод намепӯшидӣ, ҳам хеле инсон будӣ. Наменависанд дар ҳеҷ ҷо. Дар ҳеҷ ҷо шумо таъриф намекунанд. Дар ҳеҷ ҷо намегӯянд ки ту хушбахт инсон ҳастӣ. Наменависанд дар ҳеҷ ҷо. Наменависанд дар ҳеҷ ҷо номи инсонро наменависанд. Ба Аллоҳ таоло, барое ки худованд мебинад ки мо ба чӣ кор, ба чӣ амал чӣ ҳастем, машғул ҳастем. барои ҳамин мегуфтам модар раҳмати ман ки ҳар қадаре ки ба боло рафтӣ, ҳар қадар ки илм гирифтӣ, ҳунар гирифтӣ, ба замин нигоҳ карда ки як рӯз анаму заминда оварда, таки хокда ҳам оварда ҷо мекунад инсонро. Инсон набояд ки кӯчоқ бошад, фахр кунад, чӣ мегӯянд, кибр кунад, ғурур кунад ки ман хелиам. ҷияни ман гуфт ки ози Тоҷикистонда одамое ки либосҳои қимат намепӯшанд, тиловори дар дасташон, дар биниёшон, дар гӯшворашон набошад, дастпонаҳошон, онҳоро дар тӯи хабар намекунанд. Ман гуфтам мара аниқ дар тӯи хабар намекунанд набошам. барое ки ман тиловори нағз тиловори намепӯшам. Ман гуфтам ҷияни ки мара аниқ дар ягон тӯй даъват намекунанд. Ман на тӯя нағз мебинам, на тиловори мепӯшам, на мара даъват накунанд. Лекин дар гап ҷиянам гуфтам, гуфт ҳо холаям халаям. оз одамои дорандао чиз нигоҳ мекунанд, чӣ хел либос мепӯшед, чӣ хел шумо ба намуди зоҳири инсон, бибинед, ба намуди зоҳири инсон баҳо медода бистем. Ҳамешаам хел, лекин баҳозиам хешидаги ҳамин шуда аст. Модар раҳмати ман гӯяд ба намуди зоҳирии мо Аллоҳ таоло нигоҳ намекунад. Аллоҳ таоло дар ҳадис пайғамбар омадааст, дар худованд дар суратои шумо нигоҳ намекунад, худованд дар дили шумо нигоҳ мекунад. ҳатто шоирон мегӯянд ку, шоирои мо Ҳофизи Широзӣ, Саъди Широзӣ ки ба сурати инсонӣ нигоҳ накунед, ба сирати инсонӣ нигоҳ кунед. Мо бояд ки ба сурати инсон гап назанем, сират инсон қадри гап мезанем ку, дар рӯш нигоҳ мекунем, орусо мегӯянд ку глаза зеркало душа. Чашмошро нигоҳ мекунем, инсоне ки чашмош чӣ гуна аст, чӣ нигоҳ мекунад, ба ҳамин инсон гап мезанем. ҳамхаст. Лекин инчунин дар ҳадиси пайғамбар аст ки дар худованд дар сурати мо нигоҳ намекунад, дар дили мо нигоҳ мекунад ки мо чӣ гуна ба худованд робита дорем, чӣ гуна аз худованд метарсем. мо либоса пӯшем, мисли хешои мо ки риша аниқа мондагия дар ҷояш, не қадар риш дошт хешои мо дар болои нов қафаси синаша. Чӣ корое накард мара, тухматҳое кард мара. бинед сураташ риш мондагӣ, лекин амалаш сифр. барои ҳамин дар сурати инсонӣ худованд нигоҳ намекунад, дар сирати мо, дар амали мо. бале, яко дар сураи Зулзила касе зараре нек кард мегирад, касе зараре бадӣ кард мебинад. дар роятҳои дигар мегӯяд ки касе аз шумо амали нек кард, хоҳ зану хоҳ ҷинси мард, аҷршон як хел мегиранд. бале, барои ҳамин раҳмати модари ман гуфт ҳеҷ гоҳ инсон номуша дар ягон ҷо наменависанд ки ту хушро пӯшидӣ, ту хушро хӯрдӣ, ту мошиниро фасон дара гаштӣ, хонаи ту фасон буд, либосҳои ту фасон буд, ту мисол одамӣ ҳаматро таъриф мекарданд, ту сумдор будӣ. Дар ҳеҷ куҷо номи ин гуна инсонро наменависанд. дар ҳеҷ куҷо таърифҳоро наменависанд. дар китобе ки дар ягон варақ нависа овизанд ки ҳамин одам хел не. барои он ки Аллоҳ таоло ин гуна инсонҳоро дар сураи Луқмон омадагия ки фахр кунандагони худованд мегӯяд, фахр Луқмон ба писараш насиҳат мекунад, дар замин фахр карда раҳ нагар мегӯяд, фахр карда раҳ нагар мегӯяд, дар замин бо хоксорона мегӯяд қадам бимон. ва дуруст ки худованд фахр кунандагону кибр кунандагонро дӯст намедорад. Аллоҳ таоло ки бандаи фахр кунанда, бандаере ки дӯст надорад, баъд чӣ мешавад? Хор залил мешавад, ҳамин не? на ба ҷои на ин ки номашро менависад, баръакс хор мешавад, залил мешавад дар ин дунё ва дар қиёмат. бале, миннатдорам аз шумо ҳамватони азиз. зинда саломат ва хунок.